ای گودکای نوای گاور خمیدگی گپ مرا گوش کنین که همه وقت میبریم ای قفای من کنه ما یکم جا گرفتگیم داده شنبه Sveta, obkrundi чи? Богданов, биё набро ки бачаи ман ку гаренид мекунатра. Ту тайёрӣ? а бача ман ҳама вақт тайёрам Агар ту заниша ку, ман туда 10,000 сомонӣ метиём. агар ма бойтим ба чӣ мешава ягон шарти ганда неста ёхи Не, ма 5 сол брейкданс машқ кардагим хоҳед турам биё бигирем турам мӯи сард кати то мехӯри ҳар моҳа пулаш айшоти ман бачане ки ту бало будай. Не, просто агар ту вақти мада бойтӣ мада як гел барои мӯи сар ман меорӣ. собун дорем ба Шампун дорум. и тарики боша соуна харидай шампуна харидай нахоҳ як гела наёбӣ ки ту бихарӣ Эй, гӯш кӣ? Тез бира гела биёр. ман бо ина метиҳам бачаи ман мебура пешвоз гирен. Бачаҷон, давай Занак бизанша. бисёр пешбуртакина кӣ? натарзоча Занак диди ранги оташа. мара ота бугӯ мара бугӯ якм ман худам баромад Бачам кунам уҷа илтимос ты ранги машдаги ты худат медони кира интихоб кунӣ. кира бугум кати ман вай кана ба фикрам ин медонед ки мешава қайроқ Итари накӣ бачам. Охи қаврта мекана. О, занакҷон натарсӣ бачаи мо гарини. Солсола ки бобашаи. таи қайроқа биё чӣ хеле ки мақлае ку рақс мекунам фаҳмидӣ ранги майкл ҷексон тобутиюм ё кумон эй англиси шитха биё ба тоҷики гав мезанам чӣ хеле ки мефура рақс мекунам фаҳмидӣ худма ина тарӣ мекунам сакча мекунам гург мекунам деона мекунам неки аз сама палангам Чақаи рахш шапошапӣ. ҷанги рақс мадамақл биё чумбон ё чумбон чумбон Чӣ кор дора ин? бо ҳаму коро Чӣ хел? ин раққос деона будай неки. ударои онбак як онбак ду онбак се ё ақиб та нигоҳ кӯ хавотир нашавота вай ман бори ҷумонда наметона